хонандагони синфи якуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28 ба номи Абдураҳмон Абдулҳакими ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо роҳбарии омӯзгор Роҳат Холматова дарси кушодӣ намунавӣ баргузор намуданд. дарси кушод бо иштироки маъмурияти муассиса, омӯзгорон ва волидони хонандагон ҷараён гирифт. бо садо додани суруди миллӣ дарс сар шуд. хонандагон дар гурӯҳи забони русӣ таҳсил мекунанд. дарси кушодӣ мазкур аз фанни математика буда толибилмон тамоми маҳорату малакаи то имрӯз гирифтаашонро нишон доданд. дарси кушод бо тарзу усули ҷолиб гузаронида шуда хонандагон ба се гурӯҳ тақсим шуданд. онҳо бо тарзи бозӣ байни ҳам саволу ҷавоб намуда мисолу масъалаҳоро ҳал менамуданд. Это правильно 3? А получается, значит мы к 11 должны прибавить 6. Сколько получится? 17 получится, правильно. давоми дарс ҳамаи хонандагони синф фаъол буданд. онҳо шеъру зарбулмасалҳоро дар бораи маликаи фанҳо математика бо забони русӣ қироат намуданд. омӯзгор Роҳат Холматова мегӯяд, дар оғози соли таҳсил шогирдонаш бо забони русӣ муошират карда наметавонистанд. ҳоло бошад бо забони русӣ озодона гуфтугузор мекунанд. волидон ҳам дар хона барои мустаҳкам шудани сатҳи забондонӣ ва дониши фарзандонашон бо онҳо кор мекунанд. Мой урок отличается от других уроков тем, что это современный метод обучения на основании игр, развивать детей, умственно развитие детей. С помощью игр мы их учим математическим числовым выражением, решать, прибавлять, вычитать числа при помощи различных игр. Родители тоже стараются, часто посещают школу, помогают мне дома, с детьми занимаются. Надеюсь, что цели достигнем мы за этот урок, и ребята покажут все свои знания. мақсади баргузории дарси кушод баланд бардоштани савияи дониши хонандагон, ташаккул додани лаёқат ва бедор сохтани завқи онҳо ба фанни математика мебошад. хишти аввали дониши ҳар як инсон дар синфи якумӣ гузошта шуда, баъдан он бо роҳнамоии устоди аввалинаш инкишоф меёбад. иброз доштанд меҳмонони дарси кушод. гузориши Ганҷина Олимова, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.